салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед ба шабакаи мо, шабакаи қадамшои сев. барои пешрафти шабака дар шабака обуна шуда, дар видео лайк гузоред ва фикри худтонро дар комментария нависед. сипосгузорем барои дастгириятон. имрӯз як қиссаро мехоҳам пешкаши шумо гардонам. ин қисса хеле ғамгин, хеле таъсирбахшам ҳаст. тӯи домодӣ танҳо барои як рӯз. София то синни 28 солагӣ дар ошхонаи ноҳияашон ба ҳайси пешхизмат кор мекард. ба касе кор надошт. сараш хам ба кор мерафту меомад. дар деҳаашон мисли ӯ пирдухтарон аҳён ба назар мерасиданд. София умедвор буд ки шояд ягон нафари марди безане ё ва занмурдае пайдо шуда ӯро хостгорӣ мекунад ва тӯю тамошо карда арӯс мешавад. орзуи арӯс шуда аз хонаи падар ба ёрон рафтан ҳамеша дар мағзи сари чарх мезад. онҳо 3 духтар буданд. як апаашро бо сабаби пирдухтар шуданаш тарсида бо як марди сину солаш ба синни 60 расида занмурдаи бетӯй тамошо никоҳ карда доданд. апаи дуюмаш бошад лакнатии забон дошту касе ба хонаи онҳо хостгорӣ намеомад. софия бошад ин қисмати онҳоро дида ҳамеша дар сари ҷойнамоз аз худо талаб мекунад ки марди орзуҳояшро зудтар расонаду ӯ арӯс шавад, бодару чаманро бубинад. охир умр як бор асту зиндагии ширин ба ҳар як инсон як маротиба муяссар мегардад. аммо сину солаш то рафт бузургтар мешуду аз домоде дарак набуд. софия аз ин қисмати талхаш дарун ба дарун месӯхт. як рӯз дар истгоҳ ҳангоми интизории автобус бо зани таназзуне шинос шуд. зан бо ӯ гарму ҷӯшон суҳбат карда пурсид ки шавҳар дорӣ? не надорам апаҷон. хушдор ҳам надоред? не, ман аз гаштани бо мардҳои булҳавас метарсам. ҳанӯз духтарам. тавба, чандсолаӣ? худо хоҳад моҳи март 29 сола мешавам. ин сину солат аз вақти шавҳаркуниам гузаштааст ку? ман дар синни 18 солагӣ ба шавҳар баромадам будам. шукр ҳоло соҳиби набераам. тақдир апаҷон, қариб гирья карда ҷавоб дода софия. ту зиқ нашав. агар бо додарам писанд биёй, ман худам туро келин карда ба хонаи очаам мебарам. ин дам ороста аз дил гузаронд ки ана келин уволаки соддаро барои модари бачаи холааш ёфт. додари ягонааш ки солҳои зиёд дар русия кору зиндагӣ мекард, ҳеҷ издивоҷеро бо зани тоҷик ба хаёлаш намеовард. ороста бо модар ҳар боре ки телефонӣ гирьяву нола карда ба назар мегуфтанд ки ақаллан барои ояндаи пир шуда зани тоҷик бигир, тӯю тамошо бубин. ороста ҳангоми хайрухуш аз софия нишонаи хонаашонро навишта гирифт. худи пагоҳаш бо модар баҳонаи онҳоро ба хостгорӣ рафт. падару модар софия онҳоро бо забони ширину дастархони хоксорона пешвоз гирифтанд. баъди маслиҳати тарафайн софияро бо назари дар русия буда фотиҳа карданд. модар ба назар телефон карда гуфт ки таъҷилӣ расида биёяд. сахт бемор шудааст. шояд ки туро надида мемирам. назар бехабар аз нақшаҳои модару апаяш зуд чипта харида бо ҳамроҳи зани молдаванкааш ки аз ҷон бештар дӯсташ медошт, писарчаи кӯчакашонро гирифта ба ватан омаданд. рӯзи тӯй муайян буд. назар ба хона омада модари хешу наздиконро
дар тараддуди тӯй дида сахт ранҷур шуд. қариб ки худи ҳамон рӯз бозгашта ба Русия парвоз намояд. очаҷон, ман ба ғайр аз Нурия касеро дӯст намедорам. ба замми ин писарча дорам. ту чаро бахти маро шикастанӣ ҳастӣ? бароят ҳар моҳ пул мефиристам. ба зиндагии шахсии ман кордор нашав. маро сахт ранҷур кардӣ. бачаи ширинам, ман охир пир шудам. то ба кай домод маро нигаҳу бин мекунад? оча, ман ку пули калон ҳар моҳ мефиристам ба шумо. аз чизе танқисӣ намекашед. боз апам ҳеҷ гоҳ шуморо танҳо намегузорад. ана зани набиратон келинатон аст. боз ба шумо чӣ намерасад, оча? туро ба умед калон кардам, ки тӯи домодиятро бинам. чодар бинӣ, ман арғушт равам. ба ҳавас ба ин хона келин биёрам. ту бошӣ, очаҷон, ман духтари хушкардаи шуморо намегирам. ман зани фарзанд дорам. Нурия дар танҳоӣ бо шавҳар хеле суҳбат карду сипас чунин маслиҳаташ дод: назарҷон, кори шудагӣ шуд. шумо гуноҳе надоред. ман ҳам модарам ва вазъи модари шуморо мефаҳмам. охир ман дар сину сол аз ту солам. як бор шавҳар кардам, ҷудо шудам. ту бошӣ мувофиқи расму оини тоҷикона тӯю домодӣ надидаӣ. ҳеҷ гап не, ман ҳамаи ин маросимро таҳаммул кардам ва мекунам. ту як бор барои дили модару апаат шуда бо тӯю тамошо зан гир. баъди зангирият ба ӯ нарасида ҳамроҳи ман гашта ба Русия меравӣ ва зиндагиамонро идома медиҳем. ба ту иҷозат, ки як боракак домод шавӣ. баъд тақдири ин духтари мардум чӣ мешавад, Нурия? ҳеҷ гап не. аз Русия занг зада мегӯӣ, ки барои ту танҳо як рӯз домод будан муҳим буд. халос. ҷавобашро медиҳӣ. тамом. ин хел андеша кардан осон аст. аммо ман танҳо ба ҳамин маслиҳат розиам. агар писандат набошад, ман писарамро гирифта меравам ба ватанам ва дигар ту маро намебинӣ. ту чиҳо мегӯӣ? ту ва писарам барои ман дар ин дунё ягона боигариед. назар ба модар гуфт: очаҷон, майлаш, гуфти шумо шавад. ман розиам, ки ҳавасу орзуҳои шуморо шиканам, домод шавам. аммо баъди тӯй ман ба Русия меравам. майлаш, бачам, ҳамин зани тоҷикиро бигир, бас аст барои ман. хизматамро мекунад. як то набераи тоҷикӣ ин ҷо шавад, дигар армон надорам. Сафияро ба шохомати зиёд ба хонаи домод оварданд. тӯй дар тарабхонаи ноҳия баргузор гашт. аммо дар сари миз домод танҳо ба Нурияву писарчааш менигарист. интизор буд, ки кай зудтар маросими тӯй ба анҷом расаду ӯ аз хонаи падар фирор кунад. таги чодар арӯз танҳо менишасту интизор буд, ки домод кай медарояд. ба назари қадбаланду чашмкабуд нигариста ошиқ шуд Сафия. шукр мекард, ки тӯи арӯсиро диду ба марди орзуҳояш ба шавҳар баромад. ҳамин вақт Нурия оҳиста ба таги чодар омаду ба забони тоҷикӣ дағал таъкид карда гуфт: ҳа, арӯси якрӯза хубӣ, хурсандӣ накун. назар арзманд буд ва ҳаст. ту бошӣ дар ин хона меҳмонӣ. чӣ, апаҷон, ман нафаҳмидам гапатонро. баъд мефаҳмӣ. шабона арӯз танҳо мехобид бо як хеши наздики Назар. субҳи солеҳон Назар бо модар хайрухуш карду бо Нурияву писарчааш ба фурудгоҳи ҳавоӣ
рафт. Сафия аз дами дар ба берун ҳавлӣ нигаристу шавҳарашро дид, ки бо зани аврупоипӯш ва писарчаи дуструяк даст ба даст аз дар берун рафтанд. ҳис кард, ки ин зани Назар аст. аммо чаро Назар ҳатто боре ба пасаш нигоҳ накард. нигоҳи пуралам, пурҷафои Сафияро ҳайронро медид. рафт Назар ба Русия. арӯси бешавҳар танҳо монд. ба хушдоману келину ороста тамоми корҳои хонаро уҳда мекард. хушдоман аз корҳои тозаву озодаи Сафия ҳаловат мебурд. доим таърифаш мекард. боре ашкчашмони ӯро дида насиҳаташ кард. духтарам, зиқ нашав, Назар гашта меояд. зани тоҷикӣ ҳамеша дар кор аст. ту фақат сабр кун. холаҷон, ман ӯро бо як дидан дӯст доштам. Сафия шабҳои дароз фитаи арӯсиашонро дар телевизор монда гаштаву баргашта тамошо мекунад. ашки талхи ҳамеша дар рӯи рухсораи ӯст. як моҳи тӯи арӯсиаш ногаҳон телефони хона занг заду Сафия давида омада гӯширо бардошт. салом, ин кӣ? Ман кӣ охир? очам кӯ? ман зани шумо. тӯӣ? ҳатто номатро намедонам. гӯш кун. ту аз ман хафа нашав. ман туро танҳо барои ҳавасшикании модарам гирифтам. акнун метавонӣ аз хонаи мо равӣ. тӯи домодӣ дар кор буд. барои ҳавасҳои модарам. ман зану фарзанд дорам ва ҳаргиз туро зан намекунам. туро талоқ кардам. рав. Сафия гӯширо партофту зор зор баланд гириста ба хонаи хушдоманаш давида. холаҷон, ӯ маро талоқ дод. худоё, ин чӣ қисмати талх аст? чиҳо мегӯӣ, духтарам? кӣ занг зад? Назар занг зад. гуфт, ки маро танҳо барои ҳавас шуморо шикастан барои як рӯз зан кардааст. холаҷон, магар чунин ҳам мешавад? гирья накун, дилам хун шуд. маро бубахш. агар хоҳӣ, мисли модар парасторият мекунам. дар хонаам меистӣ. агар не, пас бирав ба хонаи модарат. холаҷон, ман аз шумо хафа нестам. ин сарнавиштам аст. аз тақдир касе нагурехтааст, ки ман гурезам. Сафия гирьякунон либосҳояшро ҷамъ карду аз хонаи хушдоман бо дидаи 6 қатор баромад. ҳанӯзам чодари арӯсиаш овезон буд. бо дили шикаста, бахти нодида, васли бевасл, арӯси якрӯза ба хонаи падар омад. Сафия имрӯзҳо дар беморхона табобат мегирад. чунки баъди омадан аз хонаи шавҳар асабҳояш хароб шуда якбора ба дарди вахмак гирифтор шуд. умед дорад, ки баъди сиҳат шудан ба кор мебарояд. барояш саломатии комил мехоҳам. ин саргузашти талхам ба поён расид. ягон хатоӣ дошта бошад, пешакӣ ман аз шумо бахшиш мепурсам. фикр ақидаи худона дар комментария нависед, то ки мо фаҳмем фикри шумо нисбат ба чунин одамо чӣ фикру ақида доред. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то наворҳои дигар.